дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ду агрегати нахустини нерӯгоҳи барқии оби Роғун ба маблағи беш аз 1.5 миллиард сомонии нерӯи барқ истеҳсол намудааст. дар Тоҷикистон қариб 3000 табибу ҳамшираи шафқат намерасад. сиёвуш ангишт истеҳсол мекунад. ҳарорати ҳаво дар Испания аз 40 дараҷа боло рафт. гармии зимистон дар Чили ба 37 дараҷа расид. шумораи аз табларзаи денге фавтидагон дар Бангладеш аз 350 нафар зиёд шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бухорӣ бо бунёдгарони нерӯгоҳи барқии оби Роғун иттилоъ доданд, ки аз оғози фаъолияти ду агрегати аввалини нерӯгоҳ, ки бо фишори пасти обанбори тозабунёд фаъолият менамояд, то имрӯз аллакай зиёда аз 6,4 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ ба маблағи беш аз 1.5 миллиард сомонии истеҳсол ва ба низоми ягонаи энергетикии мамлакат интиқол дода шудааст. истеҳсол гардидани беш аз 6 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ давоми беш аз 4 сол ба маблағи беш аз 1.5 миллиард сомонӣ на танҳо шоистаи ифтихор аст, балки мояи рӯҳбаландӣ ва авҷи азми ҳар нақбкан, кафширгар, ронанда, муҳандис ва ҳазорон коргарони сохтмони нерӯгоҳи барқии оби Роғун дониста мешавад. бояд гуфт, ки зимни сафари кори сарвари давлат ба сохтмони нерӯгоҳи барқии оби Роғун ба ҳар иншооти сохтмон ворид шуда бо ҷараёни корҳо шинос шуданд. аз ҷумла ба нақбҳои гуногуни зеризаминӣ ворид шуда бо корҳои сохтмонӣ дар нақби сементатсионӣ ва заҳкашии G1L, ҷараёни корҳои васлу насби марҳилаи сеюми хати конвейерӣ дар дохили нақби KT9 шинос шуданд. ҳамчунин шахсан бо ҷараёни корҳо дар дарвозаҳои садамавӣ таъмирии нақби сохтмонии қабати чорум, дар корхонаи сангу шағалбарорӣ, майдони назоратии иншооти обқабулкунакҳои доимии нерӯгоҳи барқии оби Роғун, ки дар сатҳи 1300 метр аз сатҳи баҳр бунёд мешавад, шинос шуданд. ба майдончаи назоратии сои обишӯри нерӯгоҳи барқии оби Роғун рафта, бо лоиҳа ва ҷараёни корҳо дар қисмати ҳавоии хати конвейерӣ шинос шуданд. дар муассисаҳои тандурустии Тоҷикистон наздик 3000 табиб ва беш аз 570 ҳамшираи шафқат намерасанд. дар ин бора Ҷамолиддин Абдуллозода, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии кишвар дар нишасти матбуотӣ хабар додааст. дар 6 моҳи соли ҷорӣ 70 пизишк ва 343 ҳамшираи тиббӣ аз Тоҷикистон ба муҳоҷирати корӣ рафтанд. давоми як соли гузашта 548 табиб ва зиёда аз 1000 корманди миёнаи тиб ба муҳоҷират рафта буданд. ӯ қайд намуд, ки сабаби асосии норасоии табибон маош нест. агар табиби касбӣ бошад, ҳеҷ гоҳ дар масъалаи музди маош гап намезанад. ҳамасола маоши табибон то 20% зиёд гардида истодааст, афзудааст Абдуллозода. сабабҳои тарки ватан кардани табибонро Ҷамолиддин Абдуллозода дар имкони бештари такмили ихтисос кардан, баланд бардоштани савияи дониш ва касбият арзёбӣ кард. истифодаи босамараи захираҳои ғании зеризаминӣ аз масъалаҳоест, ки бо дастури пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати кишвар қарор дорад. ҳудуди шаҳри Панҷаке низ аз лиҳози захираҳои зеризаминӣ аз ҷумла ангишт ғанӣ аст ва ҳоло чанд коргоҳ ба истеҳсоли он машғул аст, ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сиёвуш Ф аз ҷумлаи онҳост. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳангоми боздид аз ҷамоати деҳотӣ Рӯдакӣ бо фаъолияти он шинос шуд. гуфта шуд, ки истеҳсоли маҳсулот дар коргоҳ нисбат ба нимсолаи соли пешин коҳиш ёфтааст. ба роҳбарияти коргоҳ дастур дода шуд, ки сабабу омилҳои кам шудани истеҳсоли ангиштро муайян, истеҳсоли онро афзун карда, ба ин васила ҷойҳои нави кориро низ зиёд намояд. дар Испания сеюмин шиддатёбии мавҷи гармои тобистони имсола то ба 40 дараҷа расидааст, иттилоъ медиҳад ширкати телевизионии Испания RTV. дар 5 ҷамъияти мухтори Испания, Андалусия, Кастилия ва Леон, Кастилия Ла-Манч, Мадрид ва кишвари Басковҳа аз сабаби гармии бесобиқа сатҳи баланди хатар эълон шудааст. дар Испания хатари баланди сӯхторҳои нав аз рӯзи панҷшанбе то охири ҳафта дар назар аст. қаблан иттилоъ дода шуд, ки дар шароити гармии тамомнашаванда дар Испания ва Португалия мубориза бо сӯхторҳои табиӣ идома дорад.
ба гуфтаи иқлимшиносон гармии зимистон метавонад бештар муқаррарӣ гардад, зеро ҳарорати ҳаво аз меъёри миёнаи 15 дараҷа баландтар мешавад. Хабар медиҳад Казинформ бо иснод ба Евроньюз. Зимистон ба чили ҳарорати тарихан баландро овард. ҳарорати 37 дараҷа дар байни зимистони ҷанубӣ ғайриоддӣ аст, мегӯяд олими иқлимшинос аз донишгоҳи Сантьяго Раул Кардеро. ин ҳарорати ғайримуқаррарӣ қариб 15 дараҷа баланд аст. ба гуфтаи олимон ин падида равзана барои ояндаи бештар гарм мебошад. тибқи гузоришҳои охирини хадамот ҳарорати баланд дар шимол ва маркази давлат тамоми ҳафта идома меёбад. дар Бангладеш давоми як шабонарӯзи охир боз 12 нафар аз зукоми денге фавтиданд. шумораи умумии фавтидагон аз ин беморӣ дар ин кишвар аз аввали сол 352 нафарро ташкил дод. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо иснод ба Симхоа ва директори генералии хадамоти тандурустии Бангладеш. тибқи маълумоти манба то рӯзи чоршанбеи ҳафтаи равон дар ин кишвар наздик 3000 ҳолати нави беморӣ сабт шудааст. бо мақсади мубориза бо бемории афзоишёбандаи табларзаи денге идораҳои тандурустии Бангладеш чораҳои назоратиро ҷиҳати афзоиш наёфтани хомӯшакҳо ва мубориза бо кирминаҳои онҳо тақвият бахшиданд. дар мавҷ барномаи иттилооти хабар.